мо метавонем бо модарони кӯдакони маъюб дошта ҳамкорӣ зич намуда бо онҳо бисёртар бо оиди ин масъалаҳои мисол имрӯза гузашта ҳамсуҳбат шуда кӯдакони онҳоро ба дарс ҷалб намоем. ин синфхонаҳо дар муассисаи рақами 3 ҷой дошта мисол метавонанд кӯдакои аз ҳисоби маъюбият дошта метавонанд дар синфхонаи алоҳида дарс гиранд бо тамоми таҷҳизотҳо муҷаҳҳазонида шудааст. метавонанд аз компютер истифода баранд. муносибати омӯзгорон бо шогирдонашон ки хонандагони маъюб доранд метавонанд муносибаташон хуб бошад, бо онҳо муносибати хуб кунанд. дар равияи дарс метавонанд аз усулҳои дарсие ки бо маъюбон корбарӣ мекунанд аз онҳо озодона истифода баранд. албатта ба фикри ман ин гуна кӯдакон таҳсилашонро агар дар муассиса давом диҳанд, байни хонандагон бисёр таҳсилашонро давом диҳанд, агар метавонад ки мумкин зина ба зина шӯрнокии кӯдак зиёдтар шавад. метавонад ки бисёр чизҳоро аз дӯстони худ, аз рақибони худ ёд гирад. дар худ чизе ки надошт, мисол метавонад дар доираи хона он чизое ки ба худ надорад, метавонад онҳоро аз худ кунад.